ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанал мошинои нав рӯй кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор хеле мошино қабул кардем ки мошинои арзон ва мошинои зур. дта Nissan Maxima американка қабул кардем ки 6 зур ва 6 средни ҳаст. дӯстон азиз, Toyota Suba ва ВАЗ-2109 молодёжный советский. дта дига Opel Hatchback, як та дига ВАЗ-21099 ва дӯстон азиз, як та дига ВАЗ-2110 ҳаста, як тага сечкаи полобъёми 31000 ҳаста ки бо як тага Opel Sedan ва як тага Daewoo Nexi ва дигар навъ маркаи мошино ва курси имрӯза бошад 119 сомон. дӯстон азиз, навора мега маромад рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хэтчбек соли барои 61995 сӯзишвориш газ бензин, объём мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега чашкош мега варид надорад. мошин мега масъала намехӯрад. 4 та балон мега пачка хадавой дорад. нархи мошина мега 30000 мега бо муомилаи хуб мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Каротагинский. 4 дискаҳои списни, салон тоза, мошинча мега соза. нархи мошин 30000 сомон аст бо муомилаи хубам дорад. парамои рақамои мегафони ҳисобӣ шуда, парамои рақамои Turkiston мегафон дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. мошин дар тарафи Каротагинский 30000 муомила дорад. кадоми шумо ки мехаред занг занед, бештар маълумота аз ҳамин рақамо гиред. ва дӯстон азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама дар рақамои мо сурат маълумотро рӯй кунем, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкро разанед, фаромош ки навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ Toyota Supra аст. баъдро ки номи мошина ҳамин хеле соли барои 61993 сӯзишвориш дизел аст ки объём мотораш 2 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега баъдро ки мақсад ки ҳамаҷош мега сода, фақат ки як краскаш мега ки тамом краскаш, яъне ки ҳолаташ миёна мега, мақсад ки ҳамин хелам мешавад. ҳуҷҷат дорад. балон 70%, хадавой дорад. моторш мега ҳасте ва бисёр запчастҳо мега қатиш дорад. нархи мошина мега мақсад срочна 35000 мега бо муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ки Ғармда. омегад муомила мекунад. тоқа суми холи алиш палиш намешавад. дӯстон азиз, алиш намешавад. рақамаш рақамои Вавилон дастии ахираш 19 WhatsApp дорад. дуюмаш рақамои Вавилон инашам ахираш 94, инашам WhatsApp дорад. Toyota Supra 93 сол дизел, мотори 2, коробка автомат, мошинча мегад чоткай. як краска мегири, фақат мегири ҳай мекунӣ. хоб, кадоми шумо дам хали мошинои барои ҷои баландӣ, барои қишлоқҳо зур аст, кадомто ки дар кӯк бошад, марама занг занед, бештар маълумота гиред. агар шумо дам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин бошад, марамад рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламааш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Nissan Maxima аст. баъдро ки советои сафед американка соли барои 2004 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 3 литра, коробкаш автоматае, 6 мошин мега чотка беҳтарин ҳолат дай. 10 моҳи дига тонировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, задни камера, электропакет, кожни сол ҳамаш ҳастай. мошин беҳтарин ҳолат аст, шарда гаштагиае. нархи мошина мега 67 мега бо муомилаи хубам мекунад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. парамои рақамои ҳисобӣ шуда билайна кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. 4 та балони нав, 4 диска светои сафед. хоб, кадомто ки мехарен, занг занед, бештар маълумоташа аз ҳамин рақамо гирен. ва дӯстон азиз, шумо дар мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан боша, марама сурат маълумотро рӯй кунен, реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки навора подписа кунед ва лайкотона гузоред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Hatchback бо тайга срочна соли барои 61994 сӯзишвориш газ бензин, объём мотори 1.6 инжектор, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега аккумулятораш пачкай, 2 та балони пешаш пачкай, 2 балони ақиби 70%. дӯстон азиз, мошинча соза мега намхали 694 сол, нархи арзон срочна. нархи мошина мега 27 мега бо муомилаи хубам мегад мекунад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. 27000 сомон аст бо муомилаи хубам дорад, хеле светои асфални светае. якумаш рақамои TCL дастии ахираш 27, дуюмаш рақамои мегафон дастии ахираш 49,
WhatsApp дорад. 94 сол 27000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад. Ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин мошини фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. ва шумо аз кадом территория мошин, хона, замин, квартира чизе ки дар кор бошад дар комментария бинависед. Мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо видео карда пешкаш мекунем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи ВАЗ 2109. Соли барои 6-1989 свичфуреш бензини холӣ, объем мотори 6 литр, коробкааш механикаи мошина мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи апрел мегӯяд, яъне ки ҳуҷҷат дорад то моҳи апрели 2024. танировкааш мегӯяд то моҳи октябр 2024, яъне срок дорад. 4 та баллон пачка, 4 диска, ин хеле светои сафед, мошинча чотка, молодёжни кадагай. нархи мошина мегӯяд 16000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 6400, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 55, WhatsApp дорад. хоб агар харидори аниқ бошад, мега бо муомила ва савдои хубам мешавад. Марҳамат дӯстон азиз, бештар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳо гирем. ба хотири меҳнатҳои мо аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар TikTok, WhatsApp, Imo, Telegram ва дигар сайтҳо подлисаш кунед. ва агар шумо мошин харид бошед, дар комментария нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видеои оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро ки Nissan Maxima ҳастае ки ишам американка, нархи арзон срочна. Nissan Maxima американка соли барои 2005 сол ҳастае ки свичфуреш газ бензине, объем мотора 3 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ки мошина ҳолаташ мегӯяд хуба, фақат ки камтарак як ба дари аз тарафи пассажир мегӯяд камтар, мақсад ки хеле кор дорад, дигар ҷош мегӯяд созае. баллонои пеш дӯстони азиз 70%, баллонои ақибшам сода дӯстони азиз. мошин мақсад ки ин як барша кор дорад мегӯяд, дигар маҷо 100%, светои ин хеле серебрисе, американкай, хеле ки даст як одамда гаштесае. нархи мошина мегӯяд 25000 сомон мегӯяд, мегӯяд соҳибшон бо камтар муомила мекунад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, яъне Кангурда. дар ноҳияи Темурмалик 25000 сомон аст, бо ягон сум муомила мешавад. параҳмои рақамҳои мегафони соҳибшона дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Nissan Maxima американка 2005 сол, нархаш бениҳоят арзон аст, ки хеле нархода дигар намеёбем, хай камтар кор доштае. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин Nissan Maxima фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. ва агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки бо реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои мо роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳастае баъдро ки мошинои советскии молодёжни соли барои 6-1998, свичфуреш газ бензин, объем мотори 1.5 литри простой экономни, коробкаш механикаи, мошина мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд содаи нав мотор кадагиае. мошин 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегӯяд 80%, айҷош заводид мешавад, хадавоишам миёна дӯстон азиз ва алиши ба ягон мақсад ки чӣ кати матиз бошад, мегӯяд алиш мекунад, ягон матизи соз бошад. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, пеши паркда. нархаш 13000 сомон аст, бо муомилаи хубам дорад. 13000 муомилаш дар назди капоти мошин дар Муъминобод пеши паркда. вариантои алиши тоқа ба мақсад ки дайво матиз кати. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ бошад, дар рақамҳошон аст. якумаш Вавило Тоҷикистон дастӣ ахираш 13, дуюмаш рақамҳои Россия дастӣ ахираш 04, WhatsApp дорад. метавонем бештар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. ва дӯстони азиз, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо кадом маркаи мошин ки лозим аст, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар ки дӯстони азиз лайкҳоро назада бошед, лайкҳоро занед ва навори моро дар WhatsApp, Imo то силкаша подлисаш кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро ки срочнаи ВАЗ 21010, мошини молодёжни советские срочна соли барои 2004 сол ҳастае ки свичфуреш газ бензине, объем мотори 6 литри простой, коробкаш механикае, сайсари мошин мегӯяд чоткаи молодёжни светои серебристи, яъне ки алюмини смейн. мошин ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, баллоношам миёна, мошин молодёжни кадаги, хеле паст кадаги, чоткае. нархи мошина мегӯяд 16 доллар аст, бо муомилаи хубам мешавад. мошин дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. 16 доллар сомон аст, муомилаи хуб мешавад.
программои рақамҳои соҳибшунами рақамҳои мегафоне кор мекунад. кадомитон ки мехарен занг занем бештари маълумотша гирен. 2004 сол газ бензин мотори простои мошинча мегӯяд чотка молодёжняй 16000 муомилаи хуб дорад. кадоми шумо ки мехарен занг занем бештари маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гирен. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона замин квартира боша барои реклама кардан маромад рӯй кунед реклама мекунем. лайкро разанани фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi германский. соли бори 6/1995 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.5 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега фақат камтар мега лакш сӯхтага дигар маҷош мега соза бардони азиз. мошин пол оборот мега заводид мешавад. ҳуҷҷатош мега 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. моторш мега 1.5-16 дӯстон азиз мақсад ки дуд намекунад мега дӯстон азиз мақсад ки реметам канан намезанад. обшин созае. хоб нархи мошин мега 11000 сомон аст. бо муомилаи хубам мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Daewoo Nexi 95 сол германский моторш хали 1.5-16 буда, яъне ки кашишон бафки меёра бо зудтарак астае. хоб рақамош аст мақсад дар поён мошин дар Душанбе 11000 кадомитон ки мехарен занг занем бештари маълумотои пурра ва аҳниш аз рақамо гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бардронки сечка пол объёмни простой бардорен азиз нархи арзон срочно. соли бори 6/1995 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 8 литр коробка механикаи мошина мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошини бардорон инам хали светои вишнои олучагиай. дарош простой электропакет надорад, яъне ки простой даро астае ва хай камтар краскаталаб аст. нархи мошин 25000 сомони аст мега соҳибшон ва вариантои алишан боша мега мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи вахшда. хай мошин обшим камтар ихали ягон камтар кор ба фикрам дорад, нагуфтане ки кор дорад. мошин дар ноҳияи вахш 25000 сомон аст. рақамошо мегафон. кадоми шумо ки мехаред маромад занг занед ё ки алиши боша маромад пешкаш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови седан светои намхали хокистаранг нархи арзон срочно хай камтар кор дорад, не ки мошина мегад арзон карда метием. соли бори 6/1992 астае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литри простой коробкаш механикаи мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай камтар косметически код дорад дига созае. балошам ҳолати корияе. нархи мошин мега 18000 сомон аст. бо муомилаи хуб мегад мешавад. мошин дӯстон азиз намхали чихол задаги аст, намхали светои хокисаранга мелечовка хай кор дорад. нархи мошин 18000 савдои хуб мешавад дар назди капоти мошин ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. рақамҳои соҳибшон аст дар поини видео ахираш 30. кадомитон ки мехарен занг занем бештари маълумотша гирен. агар шумо дам ягон хона замин квартира мошин ягон аппарат ягон техника барои реклама кардан бошад маромад рӯй кунем мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкро разанем фаромӯш накунед ва навори мо дар ватсап имо подписаш кунед. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.